дидори дастаҳои футболи равшан ва истиқлол ҳамеша ҷолибу диданӣ ва ҳангомавӣ сурат мегирад. Дар доираи бозиҳои даври чорякниҳоии ҷоми Тоҷикистон ин ду тими футбол барои баромадан ба марҳилаи нимниҳоӣ талош карданд. Дар дақиқаҳои аввали дидор бозингарони дастаи равшан афзалиятро ба даст гирифта бо голи задаи Ҳасан Рустамов ба пеш баромаданд. Бо гузора шудани 30 дақиқа билохира ба футболбозони дастаи истиқлол имкон даст дод ки таносубро баробар кунанд. муаллифи голи ҷавобӣ Марко Милич гардид. бо натиҷаи мусовӣ дастаҳо ба танаффус рафтанд. Дар қисмати дуюми бозӣ аниқтараш дар дақиқаи 60-уми рақобат Рустам Соиров бошгоҳи Истиқлолро бо голи задаи худ ба пеш баровард. дар ҳоле ки бозӣ бо натиҷаи 1-2 ба суди Истиқлол ҷамъбаст мешуд, дар дақиқаҳои иловагии охири рақобат футболбози дастаи Равшан Ҳасан Рустамов ба дарвозаи Истиқлол голзанӣ намуду дастаи Равшанро аз нокомӣ наҷот бахшид ва ҳамзамон ба ӯ имконият дод ки муборизаро барои баромадан ба марҳилаи нимниҳоии ҷоми Тоҷикистон идома бидиҳад. ҳамин тавр вақти асосии бозӣ бо натиҷаи мусовӣ 2-2 ба анҷом расид. барои муайян намудани ғолиб довар қисмати иловагӣ таъин кард. дар дақиқаҳои иловагӣ тими Равшан пурра афзалиятро ба даст гирифта, дар дақиқаи 93-юми бозӣ Наврӯз Рустамов ҳисобро 3-2 бар нафи соҳибони майдон намуда, бори дуюм дар ин вохӯрӣ Равшан бартариятро ба даст гирифт. бозингарони дастаи футболи шаҳри Кӯлоб бо ин гол қаноат накарда, дар дақиқаи 111-уми вохӯрӣ зарбаи чоруми ҳадафраси худро ҷониби дарвозаи Истиқлол анҷом доданд. ба натиҷаи ин дидори ҷолиб нуқта гузошт. баъд аз ин ғалабаи зебо Равшани шаҳри Кӯлоб роҳи хешро ба даври нимниҳоии ҷоми Тоҷикистон ҳамвор кард. шогирдони Ғайраталӣ Мираҳмадов бо ғолиби ҷуфти дастаҳои Локомотив Помир ва Регарта Даст дар даври нимниҳоии ҷоми Тоҷикистон рақобат хоҳанд кард. дастаи Истиқлол бошад бори аввал дар таърихи мавҷудияти хеш рақобатҳои худро аз даври чорякниҳоии ҷоми Тоҷикистон ҷамъбаст намуд. یادآور میشیم که در بازی دیگری دور چهارگانه‌های جام تاجیکستان دسته خاتلان در سفر تیم فوتبال اسخات را با یک گل بی جواب شکست داده و دور نیمه‌نهایی برآمد.